хушругиш бинен охи духтарако нигоҳ кунен. Зелой 250 сомонара акция кардагиаш Шабнам камуш мондай бе паделка бо дили пур бигирен духтаро худш овардагиай 150 сомон тоза турки дуруст пас ҳамин чиза мисол мековенам ёвени нарх марамат 150 сомон ина ҳамаш оригиналай диден санкчиоша бинен чихо хушручай ай дига цвечам ҳастай дар кортон боша нависен ҷошта доставкатон мекуна интихоб хеле зиёдай шумо нависен бо дигароша расмоша мепартоя харидорӣ кунен. Шабнам бренд тиҷира ма бисёр навор гирифтагим духтарако ина марамат бо борои навинкаш омадай и хоҳарака тоза турецкиан духтаро ина зелҳои оригинал тоза турки 250 сомон кам набудан ҳози акция эълон кардагия камуш мондалакай духтарако успед кунен 150 сомонӣ бовар мекунен 150 сомон ина и вариантошам ҳастай ҳамаш оригинал ҳамаш ина мехоша нигоҳ кунен чӣ хелиай ҳамаш бе паделка бе ҳечи худаш ба даста овардагиай хоҳен духтарако ки фреб нахӯрен як бор биёен хутон мисол на заказ кунен мебаран бинен марамат нархаш беҳад нархи хуб ира бинен охичка хушручаяй 150 сомоне зела инами худаш ай 250 кам набуд озир бошад нархи беҳтарин кати хоҳарак додестай успед кунен ина иша бинен бо чихел фасунакай чихеле гуфтум бора худаш ба даста меора оптовиам дора донаям дора ина духтарако нархи беҳтарин кати пояфзолои туркира омада харидорӣ кунен 150 сомон фақат доставка дория фақат доставка доран духтаро марамат муроҷиат кунен. Бора Шабнам худаш мебиёрад духтарако барои ҳавай ба дараҷаш арзонай баъд бе паделкай духтарако нигоҳ кунен инами зелҳои оригиналан 250 сомон кам набудан ҳози камуш мондай аллакай духтарако клиентои ами постоянниш сразу бор ки омад мегиранд ина марамат камуш мондай акция сар додан 150 сомония ира бинен иглаш ҳастай бо ҳастай аз ана иглашам аҷои ботай оригинал турецки мана духтарако муроҷиат кунен дар ба как доставкатон мекунанд хушругиша бинен охи качествашта гарантия метиҳад духтаро марамат дона дар курай оптови дар курай иҷа вариант бисёрай нависен расмоша партоя духтаракои хушру пеши Шабнам омадем борои турецкиш омадай тоза пастелои турки меёра фақат ина марамат ҳози ман нархоша шумо да гап мезанам курпои оригинал овардагиай до одама ниса ина марамат болиштошам ҳастай ҳами курпооша чанд нафарое ки харидан хичон меган ки ҳаминора 1000 сум харида будема ҳози боша Шабнам да 499 сомон ай духтаро курпаи до одамаи калон арусако гуфти гапо ки и борора фақат барои шумо овардагиай духтаракое ки занҳое ки харидагиан хитон медонен чанд сума борай ина марамат курпои фасон 499 сомон болиштчам ҳастай болишташ 250 сомон ая 250 сомон болишташ мумкин 400 сомон донаш боша ина марамат 250 сомон донаш дар Шабнам бренд тиҷи рақамаша мемонам каседа доставка дар курай интихоб кунен ҷошда бурда шумо дар мерасона доставка мекуна интихобуш зиёдай духтарако фақат ам як қисма ки бора нишон додистем шумо да не ки каседа дар курай гап занен расмоша мепартоя чиста пастелои оригинал дар кортон боша бори турки Шабнам худаш рафта якта ба якта ҳамаша чинда овардагиай бе паделка духтаро бе фреб ина марамат интихобуш хеле зиёдай курпадоршам астай пададиялникдоршам астай покрывалдоршам астай мақсад беҳад бисёрай ира биненда чимоданои оригинал овардагиай турецки бовар кунен беҳад аз нархое ки ҳаст ку мисол 2000 боша ида 1000 сумай 1500 боша ида мумкин 900 сум да бигирен хулоса ҳамаша бо нархи дастрас додистай бо нависен шаҳр асмоша мепартоя хито нархоша муқоиса кунед баъд харидорӣ кунед яки бо дили пир бигирен барое ки арзон метиҳад бороша ина чимоданоша нигоҳ кунед да духтаро арусако нигоҳ кунед ҳамаи чӣ дора ира бинен оригинали якм сортай вариант бисёрай расмоша бинависен расмоша мепартоя иҷози як қисмакша мо нишон додистем шумо нависен бо дастурат хушрӯ мебиёя ба ҳазур тамошо карда интихоб мекунен марамат нархи беҳтарин бори оригинал и примои худаш мебиёра бора духтаро бе паделка